ассалому алайкум, подписчикони азизи ҷони ширини ма. дар навори имрӯза ина чӣ хеле ки мебинем, авқоти саросимагӣ кардем гӯштбирён аз гӯшти сайд. ҳамаи шуморо ба нами гӯштбирёни тоҷикӣ таклиф мекунам, биёин бишинен абед кунем бо ҳамдигар ва бигзор ки анамитари гӯштбирёна хонаҳомонда насиб кунаву бирем бачаҳакову фарзандакумон қатӣ бишинем, падар модар якта барачай, якта гӯспанчай гирифта бикушему хунукиёи анами москвара аз баданмон бурорем. ба хотири анами гӯштбирёни тоҷикӣ дастгирира фаромӯш намекунем. бачаҳо, илтимос. ай ҳамаи шумо здравствуйте, добрый день. Вот сегодня я хотел жарить мясо и лук. Надеюсь, не забудете поддержку. Ставим лайк, хороший комментарий. Заранее всем спасибо большое. бародарон, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дастгириро фаромӯш накунем. дар канали ҷомиҷон тв 01 даромада подписаться ва якта лайки бародариро ниҷилем. боқӣ сарбаланд бошен. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ки шумо маро дастгирӣ мекунед ва ба дастгирии шумо иншаалло ки яке аз пешрафтатарин канал дар ютуб мешавад. зинда бошед.